ассалому алайкум кадбонони азиз, ба канали кулчақанд хуш омадед. чун кулчақанд сафҳае ҳаст барои ҳамаи ҳолатҳои рӯзгордорӣ, фикр мекунам ҳар як зан, модар бо ин ҳолат дучор шудааст, ки аз серкориву ташвишҳои рӯзгор дастамон намерасад, ки таом омода кунем. маҳз барои ана ҳамин ҳолатҳо ин таоме ки ҳоло ба шумо пешниҳод мекунам пешбинӣ шудааст. яъне дар ҳолате ки дастатон намерасаду зуд бояд барои аҳли хонавода таом тайёр кунед, метавонед аз ин дастур истифода кунед, ки ҳам хушмаза ҳаст, ҳам ғизои парҳезӣ ҳаст, ғизои солим ҳаст, зуд омода мешавад, ҳамагӣ дар 40 дақиқа тайёр мешавад ва дар баробари он хеле хушмаза ҳаст ва фоидаовар ҳаст. умедворам ки ин дастур мавриди писанди шумо қарор мегирад ва дар ҳолатҳое ки дастатон намерасад аз ин дастур истифода кунед. хуб, шурӯъ мекунем. имрӯз таоми мо аз моҳӣ омода мешавад. инҷо метавонед ҳама намуди моҳиро истифода кунед, ҳатто филеи моҳӣ ҳам бошад мешавад. ва насиб бошад, худо хоҳад, ман як дастури моҳӣ ки барои дастархони идона маҷлисӣ тайёр мекунем, онро ҳам насиб бошад пешкаши шумо мекунам. ҳоло моҳӣ ҳаст ки зуд тайёр мешавад ва онро дар тафтдон тайёр мекунем. моҳиҳоро шуста, пора карда ба қисмҳо тақсим кардам, намак задам ва акнун барои мо тухму орду сухарӣ дар кор аст. хуб, акнун пораҳои моҳиро аввал дар орд мезанем, орди зиёдатиашро метаконем, баъдан дар тухмтар мекунем ва баъди тухм дар сухарӣ мезанем. ва ин кор ба хотири он карда мешавад ки яъне мо як қабати муҳофизатӣ тайёр мекунем, то моҳӣ дар тафтдон хушк наояд. ва ан ҳамин қабати болоиаш турт мешавад ва дохили моҳӣ луобдору ширадору хушмаза меояд, мисле ки моҳиро дар бух тайёр карда бошед. ва бо ҳамин усул ҳамаи моҳиҳоро ҳамин тартиб давом медиҳем. ва дар паҳлӯи моҳиҳо ман себзаминӣ тайёр кардам. тарзи тайёр кардани себзаминӣ видеоаш дар сафҳа ҳаст, метавонед бубинед. ва дар паҳлӯи моҳиҳо анамин себзаминиҳоро мечинем ва ба тафтдон равон мекунем. моҳиро ба муддати 40 дақиқа дар ҳарорати 180 дараҷа мегузорем. шояд ҳарорати тафтдони шумо каме зиёдтар ё бештар гирад, инро бояд шумо худатон муайян кунед ва чун борҳо гуфтаам ки тафтдонатонро омӯзед, чун инҷо касе ба шумо кӯмак карда наметавонад. яъне ҳарорате ки барои тафтдони шумо мувофиқ аст, бояд шумо онро биомӯзед. хуб, то омода шудани ғизо ки мо 40 дақиқа дар ихтиёр дорем, дар ин муддат зуд аз сабзавоти тару тоза як чиз омода мекунем, ба хотири он ки сабзавоти хом бо ғизои гарм ҳам ғизоро осон ҳазм мекунад, ҳам хушмазаву иштиҳоовар мекунад ва ҳам хеле фоиданок аст. ҳатман бо ғизои гарм ҳатман сабзавоти тару тоза бояд пешниҳод кунем. дар баъзе маҳалҳои тоҷикистон нугул мегӯянд, дар баъзе маҳалҳо мегӯянд хомпиёз тайёр кунед. яъне як чизи сабзавоти хом ҳарчи ки дар ихтиёр доред барои хуштаъму боз ҳам фоидаовар шудани ғизо ҳатман бояд пешниҳод кард. ва ҳоло дастархонро ҳам меороем. хуб, таоми мо омода шудааст, дастархони мо тайёр ҳаст. салатҳоро ман аллакай гузоштам ва ҳамаро ба миз даъват мекунем. таомро ба лаълиҳо мекашем. бале, моҳиҳоро ман камтар калонтар мебурам ба хотире ки хӯрданаш осонтар шавад. агар аз ҳад зиёд хурд моҳиро кунем, он вақт дар хӯрдан камтар душворхӯр мешавад. аз ин ро шумо метавонед бо ҳар андозае ки ба худатон писанд аст моҳиро хурд кунед. ва хуб, таоми хушмаззаву хушрангу фоиданоки мо омода аст. ҳозир ман дохилашро мебурам ва шумо бубинед ки рӯяш турду дохилаш обдору хушмаза омадааст ва хеле хуб пухта шудааст. ва умедворам ки ин дастур писандатон меояд. ҳатман омода кунед, канали кулчақандро дастгирӣ кунед, то ман ҳам бо як дилгармӣ барои шумо видеоҳои нав тайёр кунам.